мероси авлодӣ. Ҳикояти сеюм. сеҳри дунё он аст, ки зоҳири хеш ороста дорад ва ҳар чӣ балову меҳнат аст, пӯшида дорад, то ҷоҳил бо зоҳири вай нигарад, ғара шавад. ва масали вай чун пиразанест зишт, ки рӯи дарбандад ва ҷомаҳои деббову пирояи бисёр ба худ кунад. Ҳар ки аз дур вайро бибинад, ошиқ шавад ва чун чодар аз вай боз кунад, пушаймон шавад ва фазоеҳ ҷамъи фазиҳа, шармсориҳо вай мебинад ва дар хабар аст, ки дунёро рӯзи қиёмат биёваранд бар сурати аҷӯзаи зишт, сабзчашму дандонҳои вай берун омада, ва чун халқ дар вай нигаранд, гӯянд: наъузубиллаҳ, ин чист бадин фазиҳатею бадин зиштӣ. Гӯянд: ин он дунёст, ки ба сабаби ин ҳасаду душманӣ варзидед бо якдигар ва хунҳо рехтед ва раҳм бибуридед ва ба вай ғара шудед. Он гоҳ вайро ба дӯзах андозанд, гӯянд: худоё, куҷоанд дӯстон? Бифармояд, то эшонро низ бибаранд ва ба дӯзах андозанд. Албатта бо мо буданро фаромӯш насозед. Лайк, подписаться ҳатман.